Туғрия. Хуб, ҳозир ман туда якта чистон мегум. Дилинга мевардорем, телаш мекунем. Ман гуфтем, ки алам хеле фикр мекунам. Ба номи худо, бемаънӣ неста. Чия? Асбоби рӯзғор, дар зиндагӣ ҳама истифода мебаранд, дар деҳот зиёдтар истифода мебаранд. Чи, дилинга мебардем? Дилинга мевардорем, телаш мекунем. Асбобай? Асбобай. Ёрдам мекунем. Дар қишлоқ, дар деҳот бисёр истифода мебаранд. И хали алафчикнак? Не, аки ту хиёл алафчикнак кардӣ, да ӯ барномаи Баҳриддин амура мегум. Не. Ха, намедонам. Наёфтӣ. Хуб, дӯстони азиз, ҳой, намегумша. Ароба, дилинга мевардора, телаш мекунӣ, мерава. Не, ту чӣ фикр кардӣ? Ама медонам, ту чӣ фикр кардӣ, ман. Телефон ткани? Ҳоли мегириша, сторис мекунем қатима. Фандм намекунӣ? Не, не, наменам. Хуб, намени, фандм накунӣ, ҷуҳнамар.